Ноҳияи барҳавои Нуробод тамоми хушиҳои табиатро танҳо аз як минтақаи диёрамон ёфтан мумкин гӯем. Бовар кунед, дӯстон, агар ин гуна мавзеъро Дарраи Ҳакимӣ гӯем чӣ? Ин навбат аҳли эҷоди барномаи Лаҳзати хони диёр омадем Дарраи Ҳакимӣ. Ин ҷо на танҳо ҳавои тозаву оби мусаффояш, чашмаҳои шифобахш, балки ҳар гулу гиёҳе, ки дар кӯҳу теппаҳо мерӯянд, ба сад дард даво ҳастанд. Мо ҳам имрӯз мехоҳем бо истифода аз ҳамин гуна гиёҳ, кабутиву сабзавот як таоми лазиз омода созем. Омода ҳастед? Пас марҳамат намоед ба тамошои пухтани боз як хӯроки миллии манфиатбахши навбатӣ дар барномаи Лаҳзати хони диёр. Ҳамаи ҳасти зиндагӣ ин омӯхтан аст. Мақсад аз оне, ки мо ин лаҳза пеш аз омода сохтани барнома бо қаҳрамони худ дастҳоро мешӯем ва ин бошад, ки ҳамаи кадбонҳои азиз, бародаро, ҷавоное, ки хӯрок тайёр мекунанд, пеш аз ҳама бояд бо собун ё моеъ, оби гарм дасти худро бояд тоза шӯянд. Инак, омода лаҳзаи дастшӯӣ ва барномаи Лаҳзати хони диёр пешкаши шумо мегардад. Инак, лаҳзаи хушбахтӣ аст. Кори мо оғоз мешавад аз сафедӣ. Мо нишастаем дар сари сурфа, сурфаи модарони бузургу меҳрубони миллати тоҷик. Ассалому алайкум, мухлисони барномаи Лаҳзати хони диёр. Инак, барномаи мо аз ноҳияи Нуробод, ҷамоати деҳоти Ҳакимӣ, аз деҳаи Сияҳгилак. Сияҳгилак пешкаши шумо мегардад. Хушбахтӣ ин аст, ки имрӯз мо меҳмони хонадони модари азизу меҳрубон, апаи Кибриё. Насабатон Кибриё? Касирова Кибриё. Касирова Кибриё ҳастем ва мақсад аз дидор, мақсад аз омадан даҳи роҳи тӯлонӣ ин деҳа, ин барномаро барои шумо, ҳамватанони азиз, пешкаш мекунем, ки яъне пешкаши хӯрокҳои миллӣ барои шумо, барои навхонадоро, барои саломатии фарзандони шумо мебошад. Ва чуноне ки мебинед, бисёр заҳмат кашиданд модари азиз. Дар ин ҷо сӯзаниҳои ҳатто қадимӣ, он дастмолчаҳое, ки дар давраҳои пеш, шилшила мегӯед, чӣ мегӯед уна шумо? Нумолаки. Рӯймолчак, рӯймолак барои домода, арӯсо. Ино чӣ ном доранд? Даврӣ. Даврӣ, дуруст. Ана инҳое, ки вай доранд, ҳаминаш барои ман бисёр тааҷҷуб афтид. Мана болои сари шумода кашол ҳастанд хеле. Чойхалта. Бале. Чойхалта. Чойхалта, бале. Ин банди чодар аст, банди чодар. Ин аст орзуи ҳар як модаре, ки яъне барои ҳастии зиндагӣ фарзанд ба дунё мебиёяд ва орзуҳояш дар дилаш ҷӯш мезанад. Ҳамин хел аст, модари азиз. Шумо, модарои ҷавон, ҳаракати модара бинед. Дар як лаҳзаи суҳбат аллакай мо хамир, ин хамир мегӯяд, чи, зувола мега, зуволаи тайёр кардани, яъне хӯроки миллӣ, оши Оши бурида. Оши бурида, оши тупа, бо чӣ мегӯянд, яъне гуногун вай бо лавҳа лавҳа як мебуред ку, ва чӣ ном дорад? Тупа. Тупа, бале. Аз чӣ тайёр карда мешавад? Буридан гиред, шумо қисса кардед, ки дигар ҷавонои мо омӯзанд, чӣ хел тайёр карда мешавад ҳамин хамираи ҳамин вай ош тупа? Ай орд. Орд. Тухм. Тухм. Об. Об омехта карда мешавад. Не, хамутуруш илова дар ин илова намешавад. Хоб, чанд лаҳза меистад барои омода шудан? 15 минут. 15 дақиқа. Яъне шумо ба дараҷаи кор мекунед. Ман барое ки дасти шумо дар корча ҳаст, шумо таваҷҷӯҳ ба ҳамон коратон бошеду фақат саволода ҷавоб диҳед, ки бо ягон воқеа нашавад. Шумо аз кӣ омӯхтед ҳамин? Ай модарум. Аз модару аз калоно, яъне ин ҳунарро омӯхтед, ам хел аст. Аз шумо кӣ омӯхт дар тӯли чанд соли зиндагӣ? Фарзандому. Фарзандоро омӯхтед. Ва ҳолате бинед, тамошобинони азиз, ба дараҷаи, масалан, борик, чӣ хеле мегӯям, монанди мӯи сар бурида истодан. Ин аст ҳунари кадбонуӣ модарои азизи мо. Чуне ки мегӯянд бузургон, мегӯянд, такя дар паҳлӯи модарҷон ғанимат будааст, хоб дар зонуи модарҷон хуб давлат будааст. Имрӯз давлати зиндагӣ дар ин хонадон аст. Модар хӯроки миллӣ омода мекунад. Шумо дар ин деҳот чӣ кор мекунед, ба чӣ кор машғул ҳастед? Инҳо набошад, агар ҷои кор ҳаст ё ки хонашинед? Не, дар мактаб. Дар кор мактаб? менем, о. Муаллимаи Повар. тарбият монӣ? Не, повар. Ошпаза. Барои ҳамин шумо ба саволҳои ман ҷавоб надода истодаед. Хиҷолат шудам, ки шумо чӣ кор мекунед. Ошпаз ҳастед шумо? О. Хӯрок омода мекунед барои хонандаҳо? Ҳо. Дуруст? О. Чӣ хӯрокҳое омода мекунед? Ош, шӯрбо, оши угро, манту. Барои талабора тиёр менем. Хамирӣ? Хамирӣ, ҳо. Решки? Ҳо, барои Ролтон? Барои талабора тиёр менем. Ролтон? Ҳо. Чӣ хел ҳо? Ҳамин ролтона шумо ихтироъ кардагӣ? Не, оши брида менем. Дар ҷое ки ман дар ҳақ ҳазл мекунам, шӯхӣ мекунам, имрӯз мақсади барнома ҳамин аст, ки яъне саломатии фарзандон, оилаҳои ҷавон омӯзанд ва ҳамун хӯрокҳое ки яъне дар мағозаҳо фурӯхта мешаванд, модари азиз, яъне хӯрокҳои ба монанди хай Мо авқоти тоҷикиё, тоҷикӣ менем. Ғайри тоҷикӣ аст, яъне ғайри миллӣ аст ва барои саломатӣ зарар дорад. Мақсади омадани мо ҳам, мега, талаби дидор аст. Ҳам аз он барнома пешниҳод мекунем, ки хӯрокҳои миллиро тайёр карда бошанд. Хоб, анаку баъди буридан ин чӣ бо ин чӣ ба шакли аст? Шумо чӣ кор карда меида? Дасташ мезанем. Чӣ мекунед? Даста. Алоҳида мешавад, яъне вақте Ҳо. даста задан Ҳо. ба ҳамдигар намепечад, намечаспад, яъне, а? Хоб, ин қисми, яъне борики буридан. Ана инаш чӣ ном Тупа. дошт? Инаш тупа. Ҳо. Бале. Хушбахтӣ ин аст, ки як фазое ҳаст, боду ҳавои тоза, фасли зарнисори тирамо, ҳам фасли зарнисор Тирамо. мекард, ҳа? Фасли яъне тирамо. Рангоранг дар қуллаҳои баланди мебинем. Ҳозир агар ҷои хӯрокпазӣ меравем, барф. Ин файзу баракати диёр, сарзамини миллати тоҷик ҳам хеле, очаҷон. Ҳо. Ҳамеша монанди ҳамин рӯймоли сари шумо бахти фарзандои шумо, бахти фарзанди тоҷик сафед бошад. Меравем ба он ҷое, ки мо шумо бояд, яъне чӣ кор кунем, омода кунем оши бурида ё оши тупаро. Оши бурида. Рафтем. Тиёр кунем. Шумо ҳозир чӣ илова карда истодед? Ош, оши Не, бурида. оз даруни об Намак, шумо чӣ- намак Ман штухтем. вақте нигоҳ кунед ҳолата барои ёрдам додан. Имрӯз баъзе ҷавонон аз кор мегурезанд дар хонадонҳо, фақат модарҳои бечора заҳмат. Барои ҳамин ҳолата бинед, ман ало монда истодам. Яъне намак илова кардем. Ҳо. Яъне тӯбҳо бурида мондагӣ. Мебием сари мақсад, яъне дар тайёр кардани ош тупа, чуне ки мо дар онҷа гуфтем, зувола бо намак, орд, об, тухм. Ҳо. Дуруст. Давомаш чӣ кор мекунем? Ин барои чӣ фоида дорад? Мана донагиҳо, яъне И барои чӣ аст инҷо? Нахӯд. Нахӯд. Тар менем, меҷӯшонем, намак менем. Пешакӣ тиёр кардем, ки вақта нагирем. Дуруст. Инаш чӣ? Инаш лубӣ. Лубиё. Лубиё аст, яъне дар таркибаш сафеда дорад, гуфтем. Ҳо. Ино яъне барои чӣ аст? Яъне бардаму бақувват нигоҳ доштан, солим нигоҳ доштани аҳли Ҳо. оила. Яъне инҷо боз кабутиҳо ҳастанд. Ҳо. Хоб, беҳтарин. Шумо метавонед кабутӣ омода кардан гиред ва то вақти об ҷӯшидана, яъне ина корчаи шумо. Шумо гуфтед, соҳиби панҷ фарзанд ҳастед. Фарзанд, яъне ба воя расондани фарзандҳо. Фарзандора калон кардем ба инами чизои. Тоҷикӣ. Яъне дар вақти таваллуд шудани 6 фарзанд моҳ. бояд модари меҳрубон чӣ кор кунанд? 6 моҳ шири модар хӯрдам. Баъди 6 моҳ чӣ кардем, чие ки ғизодор додемшон то шиданшона. Шӯрдаи мева, яъне ҷӯшондани Соки, картошка, оби сабзӣ. Оби сабзӣ, оби соки себ, ки ғизо биёванд дар таркибшон ба қувват. Саломат бошед. Ба қуввати солим биёянд. Ташаккури зиёд аз шумо. Хеле ҳозир яъне и дар кадом ҳолат истода бурда мешавад дар хӯроки мо, оши тупада, яъне и кабутӣ? Дар дарунаш, дар рӯш Дар мешавад. вақти ҷӯшонданам ва инҷонин дар Истифода баъди- мебарем, дар рӯшам истифода мебарем. Вақте ки дар тавақ мекашемш, истифода мебарем. Хоб, беҳтарин мешавад. Ва ҳолате ки об ҷӯшида истодааст, ҳезум кам аст. Ман ҳозир ҳезум барои шумо дар вақт мекунам. Шуморе ки мебинем, дар деҳот боз вазифаи дигар дар ҳаст. Адбону ҳамон аст, ки табиат боғҳои зиёд аст. Шумо боғ доред? Ҳо. Бисёр аст. Дигар меваҳо дар боғи шумо? Себ, зардолу, шафтолу. Чӣ шуд? Нигоҳ кунед боз. Дар вақти ҳолати яки гуфта намешавад, ман як чиз пинҳон намедорам. Имрӯз бисёр ана ҷавонои мо, навхонадорои мо, агар гӯед ки хӯрок тайёр кун, мегӯям: «Ман намерам ба ошхона, ба назди танур намерам». Медонед чӣ сабаб? Мегӯяд: «Ман бӯи Бӯи дуд дуд мегирам». мегирам. Чӣ? Бӯи дуд мегирам. Меганам, рост ҳамин. Барои чӣ шумо бӯи дуд намегиред? Барои чӣ? Меҳрубонӣ ин аст, ки соҳиби чанд фарзанда ба воя мерасонад, ба воя расонад, Худо ба шукр. Ҳамин суханҳои ҳамин ҷавонои мо дуруст аст? Ҳамин гапочон, ҳамин суханошон дуруст аст ё не? Дуруст нестай, дуруст нестай. Ҳо. Ёшӣ менанда. Дуруст, ҷавонӣ мекунанд, ҳамун масъулияте ки ба дӯш доранд, намекунанд. Хулас, ҳамина. Хоб, и помидор дар кадом ҳолат? Барои рӯш. Мебахшед, шумо як бор ҳолати дега бинед. Хел чӣ бояд карозед? Ҳичи, ҳоша медузем ҳозир. Чия? Тупара? Тупара медузем. Ҳозир ҳолате ки об ҷӯшид. Ҷӯш омад, медузем. Бале, дар ҳолати зиндагӣ занҳо бисёр маъракаҳода, давраҳода мешинед, мешавад ҳолате ки ҳолатҳои чӣ мегӯянд, хандовар, қиссаҳои ҷолиб ҳастанд дар деҳот. Шумо ягон ҳолатша метавонед қисса кунед, ки барои барномаи мо хеле ҷанибоб шавад? Барномаи «Лаҳзати хони диёр» аст. Бори дигар, бинандагони азиз, аз ноҳияи Нуробод, аз ҷамоати деҳаи Ҳакимӣ, қишлоқи Сияҳгилак. Бале, Сиягилак, яъне сиягил, хоки сияра дар назар доранд. Дар ҳақ хоки сиёҳ асту гилаша ёд надоред? Иҷа кӯзакорӣ мекарданд ё чӣ буд давраи қиссоне? Не, давраҳои бобиёву чиёму мекарданд. Бале. Моҳо надидем. Аз сабабе ки ҳунари миллию халқӣ дар ин диёрҳо гузашта шудааст, яъне заҳмат кашидан, аз ҳамон вақт ин ном, яъне, мондааст, ки иҷа Сиягил ном дорад. Сиягилак. Кӯза месохтанд, кӯза барои овардани об барои хонадон. Вай обаш кам намешавад, бо мабодо алобонро гунаҳгор накунед. Шумо бинед ҳолати дигар. Не, ош бидод мака. Хоб, марҳамат. Ҳозир бояд чӣ илова кунем? Аввал кабутӣ ё ки ҳамин? Не, кабутиро надору, медузем. Хоб, марҳамат. Барем ба наздикӣ. Як ҳам, ҷавоно, омода бошед, ки ин хӯроки миллии мо тайёр карда мешавад ва имрӯз баҳонаҳо хело зиёд ҳастанд. Истифода бурдани, яъне, хӯрокҳое, ки дар салафанҳои ин ҳозир вақти Ин ахир. илова шуд. Хоб, кам набуд? Не, иша дар рӯш мешакем. Ҳатман дар рӯи дег илова мекунем. Ҳатман болои оши тупа ва ҳолати аловонӣ ман қариб ки дер карда будам, ба фикрам. Дар ҳолати тайёр кардан дар омода карда шудед қувваи барқ барқи тайёр карда мешавад ё не болоазар? Не, таре ки даъало бамазза мешавад ба чӣ намешавад. Хоб, ман барои шумо ёрӣ расонам, яъне ина назди шумо барам. Хел ба ҳар як инсоне мебахшад, ки анъанаҳои миллӣ, урфу одат, тайёр кардани хӯрокҳо, килчаву фатиру ҳамун нонҳое ки мепазанд кадомҳо ҳастанд? Гирдача, чапотӣ, килча, килчаи калон, килчаи майда. Фатирмаска, қурутоб. Раҳмат, яъне барои қурутоб ташаккур. Ина ҳолата бинед, кулчаҳои боз як намуди кулчаҳо тайёр мекунанд дар ин айра, дар минтақаи шумо хурд хурд аст. Кулчаи майда. Вақте ки сафраҳо бештар дар шанбе мебаранд, бисёриҳо ҳамина таваҷҷӯҳ мекунанд, ки чӣ хел шумо кулчаҳои майда майда метавонед, ҳам хеле кулчаи майда. Ҳо. Чанд дақиқа дар ина бинед, як ҳолате ки баъди омода кардани хамир, яъне буридани гӯшти бурида, рондани об, илова кардани нахуд, лӯбиё ва кабутиҳое ки инҷо омода аст, пиёз, помидор. Аллакай ман мебинам, ки дар як ҳолат оши тӯфаро омода кардам. Ҳамин хел шуд? Биёред акунҷо. Онҷо мегузорем. Ҳолате ки масалан мебинем, аллакай оши тӯфа дар лаҳзаи чанд дақиқа гӯем, шояд 5, зиёдтар 10 дақиқа омода шуд. Анаку болои ин чӣ илова мекунем? Кабутия мешапем дар боло. Хоб, инора кай мешапем? Ино бастан ҳозир. Мешапемш камтараки. Камтарак. Боз илова кардани, чунон ки бибинем, нахуд, каме боз лӯбиё. Бале, баъди лӯбиё навбати кабутӣ мешавад ё помидор чӣ? Хоб, чанд сол мешавад, ки шумо ошпаз ҳастед? 8 сол. 8 сол. Бале, хоб, беҳтарин аст ошпазӣ. Ва мақсад аз пешниҳод кардан барои шумо, азизон ҳамватанон, барномаи «Лаззати хони диёр» он нест, ки мо дар ин ҷо гӯем, ки хӯрок омода мекунем. Мақсад аз он аст, ки имрӯз дар ҷомеаи мо, яъне чӣ шудааст? Фарбешавӣ. Ҳамин шумо ҳис мекунед? Фарбешавӣ дар ҷомеа хело чӣ шудааст? Зиёд шуда. Дуруст. Барои бояд чӣ кор кард? Инами чизои ғизодор хӯрдан. Чизои истифода бурдан дар ки масалан пеши роҳи ҳаминро гирифта барои саломатии ояндаи одамизото, саломатии кӯдакон ва расидани онҳо мусоидат ки носолим наёянд, солими хушрӯӣ, бақувват. Чӣ шуда, тамом? Ҳо. Лаҳзаи хушбахтӣ аст. Аллакай ки хӯрок омода шуд, таби манам мебинед, ки болида шуд. Шумо ташаккур, модари азиз, саломат бошед. Хай, мо дар бораи нӯшобаҳо гап задем, бо аз ина зиёдаш бо мебахшед, аз мева боз чӣ омода мекунед шумо? Варенье. Ташаккур. Мураббо? Мураббо. Мураббо омода мекунед, яъне Ҳо. Бо шакар каме омехта мекунед? Омехта менем, Кадом ҳо. намуди мураббо тайёр карда мешавад деҳода? Ба нок, ба себиҳӣ, ба дулуна, ба зардолу, ба олу. Бале, ташаккур. Ин барои гузарондани фасли зимистон ва ҳамчунин саломатии фарзандо. Ҳатто мебинем ҷое ки меваҳоро мебинем дар ҳар як намоиш. Ва ин меваҳо аз куҷо? Ҳамин чи худум. Аз ҳамин Ай, боғҳое ки боғҳои худум. Бале, бобоҳо, падарои мо, яъне ин Шинондан. боғро обод кардан, дарахт шинондан ва инҷо меваҳои гуногун, чуне ки шумо номбар кардед. Ин кадом фасли солда мешавад ин меваҳо? Сев тирамо, ина анор, хурмо тирамо. Бале, дар бораи меваҳо чӣ маълумот шумо метавонед барои модарои ҷавон дода? Сев витамин дорад. Хурмо барои зоб, анор барои хун тунук кардан. Бале, дуруст. Ангур чӣ? Яъне ангури сиёҳ мегӯянд, ангури ҷавз мегӯянд, ангури тоифӣ мегӯянд, хеле номбар мекунанд. Дуруст аст. Саломат бошед. То ҷое ки хӯрок аллакай вазъияти мӯътадил қарор дорад, ман дигар наметавонам тоқати онро дошта бошам, ки ин хӯрок хунук шавад, ва ҳамроҳи модари азиз мо меравем ба сари дастурхони пур аз нозу неъмат. Рафтем. Бинандагони азиз, мухлисони барномаи «Лаҳзати хони диёр», ин аст он лаҳзае, ки дар урфият мегӯянд, ки ҳар он фарде, ки меҳнат мекунад, роҳат мебинад. Дуруст? Ва лаҳзаи мо меҳнат кардем, ман шахсан худам ба модари азиз ёрдам кардам, алоб мондам. Дуруст? Ҳозир чи инҷа монд? Лаҳзаи чака. Чака. Хоб, марҳамат. Хоб, ман дар хӯроки миллӣ аслан бо даст, аз он ки табақам табақи миллии чӯбии мо аст, чуне мебинем, ин табақ чанд сол шуда бошад? Ай бобиё, бувиё, ай модаромна. Мондагия. Саломат бошед. Чормағз, ба фикри ман, дарахти чормағз аст. Ин ҳамин ҷо тарошидагианд, ҳамун даврае ки кулолгарӣ гуфтед, аз ҳамун давра. Марҳамат. Хеле бисмиллаҳи раҳмони раҳим, марҳамат мекунем. Яъне мо сафар кардем зиёда қариб аз 200 километр, расидем ба кӯҳистони тоҷик, ба ҷое ки сарбаландии муҳаббати зиндагӣ аст. Ҳар як меҳрубонию мебинем, ҳамсояю меҳмондорӣ хеле инҷо зиёд аст. Шумо мақсад аз барномаи мо, бори дигар мегӯем, ки хӯрдани хӯрок нест. Мақсад аз он аст, ки навхонадорои мо, модарои ҷавони мо биомӯзанд, бидонанд ва сабаби, яъне, қадпаст шудани имрӯза наврасон, кӯдако. Кӯдаконда ҳами авқоти миллии тоҷикӣ, ки ғизо биёванд камтарак. Хоб, яъне истеъмол кунанд. Истеъмол кунанд. Бале, аз он хӯрокҳое, ки имрӯз полифабрика мегӯянд, яъне дар салафанҳои полиэтиленӣ, баъзе уна намедонӣ, ки чанд сол дар куҷо пинҳон шуда буд, мондагӣ буд, истеъмол мекунанд. Бояд модарои ҷавон ва ҳама бидонанд ва ин хӯрокҳоро чӣ кор кунанд? Омода созанд. Омода созанд барои Яъне фарзандошон. аз субҳ то шом ҳар рӯз дар хонадон се хӯрок қариб омода мешавад. Дуруст? Дар тӯли ҳафта кадом хӯрокҳо? Саҳари ширчой, абити ош, манту, бо бегунӣ. Саҳар шир ки гуфтед, аз шир чанд хӯрок тайёр карда мешавад? Ширбиринҷ, ширчой, орбирун. Менем барои фарзандо. Отала. Отала. Чанд намуди отала тайёр мекунед? Карҳавло, отала. Аз шир, яъне кадом хӯрокҳо? Ширбиринҷ, шила, ширкаду. Бале, ташаккур, ташаккур. Ширкаду, биринҷ ки илова кардем, ширбиринҷ. Ширбиринҷ. Ва имрӯз хушбахтона макарон чанд намуд илова мекунанд. Дуруст. Хоб, боз дар деҳот албат истеъмоли чака, ҷурғот. Ҳаста? Чака, ҷирғо, чи, дӯғ. Яъне дар тӯли як ҳафта чанд намуди хӯрокҳои гуногун фарзандора метем, ки яъне ба таъми чӣ бошад, бомазза бошад ба аҳли хонадон. Дуруст, ман мебахшед, як бор дига бигирем. Ба фикри шумо, даъми оштупаи шумо чӣ намерасад? Занҷабил. Раҳмат. Ин лаҳзаи хушбахтиро бинед, ҳатто ман аз ҷоям нахеста ҳамин ба дасти рост мегардам. Меҳната бинед, ина ҳолате ки ман метавонам яке аз бора ина занҷабилро аз ҳамин ҷоҳа иҷозат дохе. Ҳо, бигирем. Хоҳе нахоҳе мегирам, чунки шумо наоварду занҷабилро. Хоб, инҷа ман об дорам махсус барои занҷабил. Ана ин таъму маззаи дигар мегирад. Бо ҳамин, бинандагони азиз, ҳамватанони гиромӣ, то ҷое ки ҳоли ман занҷабилро истеъмол накардаму ва забонам лол намондааст, ба ҳамаи шумо хонаи обод, бахту саодат, монанди кӯҳҳои сарбарфалак кашидаи Тоҷикистони азиз, ки ана ҳозир сафед ҳастанд, файзу баракати яъне ин хонадони миллати тоҷик аст, барф пӯшидааст. Айёми тирамо айёме ҳаст, ки ҳар касе ки аз баҳор монанди модарои азизи мо заҳмат кашанд, чунон ки гуфтанд, меваву сабзавоте ки ҷамъ карданд, нӯшобаҳову мураббоҳое ки барои зимистон омода карданд, ки роҳати шумо шавад. Барномаи Лаҳзати хони диёрро дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасонам. Хайр, то дидани дидор.